салом дӯстони хубам, барои шумо қабл аз ҳама саломатӣ ва албатта дар ин рӯзҳои истироҳат фароғати хубу хушро таманно дорам. Онҳое ки зудрӯз дораанду тӯю суру ё ба ягон муваффақияте дар зиндагӣ ноил шуданд, муборакбодиҳои маро бипазиред. Чӣ хеле ки мегӯям так держад. Акнун мегузарем бевосита дар бораи мавзӯи имрӯза. Бародарон, аз ёд набарорем ки мо барои шумо дар Телеграм канал кушодем. Хабарҳое ки дар он ҷо мебароянд дар YouTube нест ва ҳамчунин шумо метавонед ин хабарҳоро бо дигар мухлисони Барса муҳокима намоед. Ссылкаи Телеграм дар описаниyaи ин видео. Акнун дар ягон ҷо баъз дуршинед, мо бошад сар мекунем. ба қариби агенти машҳур Мино Райола бо президенти Барселона Жоан Лапорта вохӯрӣ анҷом дод. Аслан ин вохӯрӣ ба хотири мавриди баррасӣ қарор додани мавзӯи трансфери Холланд ба Барселона буд. Чунончи медонем Барса яке аз муддаиёни асосӣ барои харидории Холланд аз Боруссия тобистони имсол мебошад. Ин албатта эҳтимолият аст, аммо қариб ҳар рӯз як қадам барои ба даст овардани Холланд Барселона гузошта истодааст. Ростӣ ки ин қадамҳо тамом мешавад, касе намедонад, зеро Барселона айни ҳол пул надораду нархи Холланд он қадар дандоншикан аст ки гуфти он гапо талхаи кас мекафад. Аммо гуфта мешавад дар ин вохӯрӣ на танҳо мавзӯи омадани Холланд, балки эҳтимолияти гузаштани Матеус Делика аз Ювентус ва мавриди суҳбат қарор гирифт. Тасмим овардани муҳофизатгари марказии Юве ба даста дар ҷои холӣ ба миён наомадааст, зеро бо эҳтимоли зиёд Умтити фурӯхта мешаваду маълум ки вазири дифои Барса ҷаноби Жерар Пике камтарак пир шудааст. Аз қафои Мбаппе давидани ӯро ҳама дид ва албатта ҳам Команд ва ҳам Лапорта хулосаи худро дар ин маврид бароварданд. Хулас, Лапорта ва Райола дар як суҳбат ду мавзӯъро мавриди баррасӣ қарор доданд, аммо ба ҳар ҳол мавзӯи гузаштани Холланд ин ҷо масъалаи асосӣ буд. Дӯстон, инро ҳамаи мо интизор будем. Рӯзи 5 апрел аллакай дастаи дӯстдоштаамон Барса дар майдони Камно Валидадидро пешвоз мегирад. Баъд дӯстони мо аз Адини Кисбе дар ин рақобат коэффициентҳои баландро пешниҳод мекунад. Масалан, ман дар он ставка хоҳам кард ки дар якум тайм ҳадиаққал 2 гол зада мешавад. Шумо бошад интихоботонро худатон кунед ва ногуфта намонад. Ба ссылкаи КОМЕНТАРИЯ БУДА дароед ва бо промокоди BARSATG дар аввалин ставка кардагиатон соҳиби $100 гардед. Имконияти хуби пулкоркуниро аз даст надиҳед. Шояд Барселона аз харидории Жоржино Вейналдум даст мекашад, зеро барои харидории ӯ гуфти васияи ҷураи ман просто пул надорад. Ҳарчанд ки тобистони имсол Вейналдум агенти озод мешавад, аммо моҳонаи ӯ моҳонаи ман нест ки ҳамагӣ ба 2 кило рӯғану 2 кило картошка базандагӣ кунад. Гуфти бобои ғулом ин бача ба андак пул бозӣ намекунад. Аз ҷониби дигар Ливерпул ба ӯ шартномаи нав пешниҳод дорад, аммо бозингари голландӣ тарки ин даста карда нест. Ман ростиам ин мардаки Лапортаро нафаҳмидам. О пул ки надорӣ, чӣ қадар дағдағаи овардани Холланду Лукаку мекунӣ? Дар навбати худ Лапорта мехоҳад ки ба ҷои Вейналдум Куман ба оҳистагӣ Мориба, дастпарвари мактаби Ламасияро ба бозингари ҳайати асосӣ табдил диҳад. Гуфта мешавад рӯзҳои наздик ин масъала бо Куман мавриди суҳбат қарор мегирад ва аз эҳтимол дур нест ки ҳамин тавр ҳам мешавад. Зеро Мориба дар 5 бозӣ ширкат карда дар ин мавсим ҳатто 1 гол ҳам задааст. Ӯ ҷавон аст ва бо касби таҷриба метавонад 100% ҳамин мавқеи майдонро пур кунад. Фақат гап сари ин ки Куман хело зиёд мехоҳад ки Вейналдум ки ҳамзамон дар мунтахаби Голландия бозӣ мекунад, дар ҳайати Барса бошад. Ана инро маҳалчигӣ мегӯянд. Агар Барселона натавонад ки Холландро ба даста биёрад, пас таваҷҷӯҳ ба ҳамлагари Тоттенхем Хари Кейн мекунад. Аслан иллатҳои наомадани Холланд як чиз аст: пул ва бозам пул. Аммо дар қиёс ба Холланд Кейн арзонтар ба даст меояд, ҳарчанд ки онҳо дар сину сол фарқкунанда мебошанд. Айни замон соли Кейн ба 27 расидааст, агарчи нишондиҳандаҳои Кейнам дар ҳамин сину сол бад нест. Хари Кейн ҳам чандон муқобили дар чемпионатҳои дигар бозӣ кардан нест. Дар Англия бошад Кейнро ба дастҳои дигар гузариш кардан наимонанд, зеро роҳбарияти Тоттенхем намехоҳад ки сафи ҳарифонро пурқувват кунад. Иштиёқи Кейн ба Барселона сахт мекашад ва агар аз ҷониби Барса чунин як пешниҳод шавад, ҷои шубҳае нест ки Хари онро бо ҷону дил мепазирад. Вале омадани Кейн ба Барса мутаассифона барои ӯ агар дорад. Да, агараш ин аст ки агар Холланд наояд ё аниқтараш барои овардани Холланд аз Боруссия Лапорта пул наёбад, яъне Кейн варианти эҳтиётӣ аст. ҳамлагари Ювентус Криштиано Роналду дар як видео бозингари Барселона Ансумане Фатиро дастгирӣ кардааст. Гап сари ин ки Фати чанд муддат аст ки аз ҷароҳати пой азоб мекашад ва дар пушти табобати худ инак дар чандин бозӣ ширкат намекунад. Чанд рӯз пеш бошад овозаи бори сеюм ҷароҳӣ шудани ӯ расонаӣ шуд ва агар кор чунин ранг бигирад, бачаи бечора то охири мавсим ба майдон омада наметавонад. Ба назарам ин бачаро касе сахт чашм кард ки ҳеҷ не ки аз ҷароҳат халос шавад.
роналдо баъди тамошои видеои фати ки дар он бозингари барселона машқ мекунад навиштааст ки фати ба пеш қафо намон ту ба қарибӣ бармегардӣ. албатта ин гуна гуфтаҳо ва дастгириҳо фатиро ки чандон ҳоли хуб надорад рӯбаланд мекунад боз аз ҷониби роналдо. бархе нафарон дар ин дастгирии ишораи роналдо ба фатиро мебинанд ки гӯё ба қарибӣ муқобили ҳам бозӣ мекарда бошанд. чунончи маълум чанду пеш сару садоҳои баргаштаи роналдо ба реал расонаӣ шуд, зеро ювентус ҳам мехоҳад аз ин футболбози гаронарзиши сину сол рафта халос шавад. ҳарчанд ки роналдо бо ин ҳама ҳанӯзам беҳамто буда лидери асосии ювентус ба ҳисоб меравад. фати бошад ҳанӯз ҷавон аст ва боварӣ аст ки аз ҷароҳатҳо шифо ёфта ба бозингари калидии барса табдил меёбад. шумораи зиёди маҳсулотҳои химиявие ки мо истеъмол мекунем ва истифодаи телефону компютерҳо ба саломатии мо зарари калон мерасонад. аз ҷумла рехтани мӯи сар, паст шудани иммунитет, надоштани риш, харобӣ ва сус гардидани қувваи мардонагӣ. ҳама ин бемориҳоро бояд бартараф кард, зеро саломатӣ неъмати бебаҳо аст. ширкати азия маркет барои давои ҳамаи ин дардҳо дорӯҳои табиӣ ва босифатро пешниҳод мекунад. ҳамчунин дорӯҳои мо барои бартараф кардани дарди меъдаву рӯда, паст шудани фишори хун, дарди гурда ва дарди гулӯ кӯмак мекунад. барои фармоиш ба рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед занг занед ва ҳар нафаре ки аз номи канали мо муроҷиат мекунад таҳфиқ калон карда мешавад. орзуманди онем ки ҳамеша сеҳат ва саломат бошед. ва боз ҳам дар бораи Холланд, рӯбарати Реал Мадрид боварӣ дорад ки Барселона барои харидани Холланд пул надорад ва фақат барои нархи ӯро гарон кардан дар ин бозор шомил шудааст. гап сар ин ки Реал ҳам яке аз муддаиёни асосӣ барои ба даст овардани бозингари Боруссия мебошад ва дар қиёс ба Барса клуби шоҳона ақаллан барои пардохти пули Холланд имкон дорад. дар Барселона бошад ҳеҷ намехоҳанд ки Холланд бар ин бозингар ба ҳайати ҳарифи асосӣ гузарад. барои ҳамин ба хелӣ аз даст наравад гуфта овозаву дарвоза мекунанд ки бозингари норвегиро мехаранд. аммо Лапорта аз нафароне нест ки дар анҷоми кор саҳлангорӣ кунад. ӯ одами гап аст, гуфти Игнат Петрович. раз гуфт значит мекунад, гуфт ки мехарад значит мехарад. аммо бало ба паси ҳамон 150 миллион мебуд агар инҷо боз як мушкилии дигар намебуд. мушкил ин аст ки боз каму ғам не 40 миллион еврои дигар Райоларо додан дар кор. воқеан ӯ ба Лапорта гуфтааст ки Холланд мехоҳад ё дар Барселона ё дар Реал бозӣ кунад. ҳуҷҷати аслии нархи ӯ 75 миллион евро соли 2022 қур пайдо мекунад ва бо назардошти он ки Реал ва боз чанд топдастаҳои дигар харидори ӯ мебошанд эҳтимол аз Барселона пешдастӣ кунанд. барои ҳамин Лапорта мехоҳад маъз ҳамин тобистон Холландро ба даст биёрад. бо гумони ғолиб Лапорта аз сарфи баъзан маблағҳо барои овардани баъзан бозингарон ба мисли Мемфис Депай, Хари Кейн, Лаутаро Мартинес ва Ромео Лукаку мегузарад ва Холландро ба Барса ба ҳар ҳоле ки набошад меорад. аммо баъди дидор бо падари Холланд ки ҳамзамон намояндаи ӯ мебошад, Лапорта таби болида дорад ва боварӣ дорад ки ин тобистон Холландро ба даст меорад. ин Холланд нашид як дарди сар шид ку бовар кунед як аврупои калон саргардони овардани ҳамин бача мебошад. хайр мебинем ки ин ҳама ба чӣ анҷом мешавад. боварӣ дорам ки шумо ҳам андешаҳои худро дар ин маврид менависед. бо ҳамин барои имрӯз тамом. дар ҳама ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барсатиҷиро дастгирӣ кунед. дастгирии шумо пешравии мо. бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. хай дар паноҳи Аллоҳ.